ассалому алайкум ҳамдиёрони азиз, ҳамватанон. Мо Сайдал Табаров регар омадем. Аватара дидем, ба ҳайрат мондем. Мана аватара бинед чӣ хел аст. Аватаре ки ана инҷош пурра пухтагӣ бошад, маззаи ширин мешавад. Қалмодаш 32 мешавад, пастариш 22 мешавад миёнаш. Дона надорам. Мана нигоҳ кунем ки дона надорам. Агар ниҳолаш дар кор бошад, ниҳолаш чиз мекунем. Қаламчаш дар кор бошад, қаламчаш. Бозор дар ин пеш 18 сомон. Савдогарон мефурӯшанд 18 сомон. Мана аватари аҷоиб. Дарозеш 6 5 боло 6 то 7 да размери калон. Размери калон дадастам. Дидем қариб 40 км то инҷаш омадаста. Дарозеш. Вазнаш бошад ин баланд мешавад. Ин дарахти ниҳола, дарахти 3 сола аст. Барои ҳавай якум сол ҳосилешай. ҳавай хушош майдатара, лекин соли оянда ин калон мешавад. Худоҳаст соли оянда калон мешавад. Бо нағз мешавад. Россияда экспорт ба нағз аст. Дигар давлатода нағз аст. Зимистон бам фурӯхтан бам нағз аст. Дар халада нига истоданаш то баҳор истоданаш нағз аст ин аватар. Аватари пеш аст. Мана аватаре ки пеш аст. Мана аватаро дар регар ҷамоат Ҷурраҳмонов ба ман аҳамият метиҳам. Аватаро хеле нестанд, дароз нестанд. Калтатаранд. Ана қитара баландиш 5-4 анам хелада майдатаранд. Сариш калона, нига майдатаранд. Ин дароз аст шудаги аст. Инда кали додаги аст. Вақте ки гора майдатар шудаги вақт кали додаги аст. Барои калон шудаги аст. Мана аватар. Аватари пеш бозори нағз. Яхе одама дар комментара менависанд, ака ин дурӯғ аст, ширин нест, туршака чиз не. Не, ин ширин аст, дорӯи бисёр задан дар кор не. Ин дорӯи оригиналаш задан дар кор, балки қанд модаш пас намешавад. Агар дорӯи тухта зани, қанд модаи ин пас мешавад. Ин аватар донош қанд модаш пас мешавад. Барои аҳамияти богбоно дигаро бо пухтаниш пурра бояд пухта пазад бозорда бирорен. ин аватар ино нағз мешавад, ширин мешавад. Пухта пурра пазад бозор бирорен. Савдогардаям истеъмол мекарди, одамодаям нағз аст. Майзишам майзи пеш бозор аст. Аватар пеш бозор аст. ино ҳосилнигош нағз, ҳосилнигош баланд аст. чизош нағз аст. саломат бошен, сарбаланд бошен. дар паноҳи худо.